чаро мардҳо дӯстдорӣ намекунанд? Ман Зӯҳра Шарипова, равоншинос ва коуч. Лайк ва подпискаро фаромӯш накунед. зан муҳаббат мехоҳад. ин табиӣ аст, вале мардаш ба ӯ намедиҳад. аз чӣ сабаб? якум сабабаш ин муҳаббат доданро ба ӯ ёд додагӣ нестанд. ӯ наомӯзондагиянд ки ба зан муҳаббат додан, онро баён кардан ба сухан хела муҳим аст. дуюм сабабаш ин мард худаш ягон масъалаҳои равонӣ дорад, яъне ки худаш дарунан хомӯш аст, холӣ аст ва он чизе ки дар худат нест ту наметавонӣ ба дигарон биёрӣ. сеюм сабабаш ба муҳаббат беаҳамият шудагӣ аст, яъне ки зан хомӯш аст, намегӯяд хоҳишҳои худашро ва ин мардам фикр мекунад ки ҳама чӣ окей аст. чорум сабабаш шояд дили ин мард ҷои дигар бошад. марди шумо шуморо дӯст намедорад, муҳаббату он гапҳое ки шумо мехоҳед гӯяд ӯ намегӯяд.